57,845 сум ай картай 507,000 ина ҷамъ шуда гияд. Бародари азиз, ина дар муддати 2 рӯз, ай рӯзи сеюм то ирӯз 507,000. Assalomu alaykum barodaron aziz. баъзе шағолҳое пайдо мешавад ки мегӯянд ана хурдан исусу агар дар ҳамин даказад ёфтам ёра нигоҳ кунед, ҳаққи ёра хурданда Аллоҳ мекафонад. бобои лангари кадоме ки гапҳои безе менависем ки ҳаромхӯре ва аллоҳи қасам. Салому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. Бародарои азиз, чӣ хеле ки аз аблошка диден, маълум аст ки дар чӣ масъала суҳбат мекунем. ин бародармон аз сеюм этаж ҳалтида буд. аллоҳи меҳрубон раҳмату мағфиратш куна. бародарои азиз, бисёр амик баъзе амик шахсиятҳои биромадан дар ҳаққи бисёр гапҳо мегӯянд. нигоҳ кунед бародарои азиз, навор мебироя ма гӯҳи амира аюда бихӯрам, мада хуб нестае ки ма ҳаққи амира мехӯрда будастаем ки ин чишмош касал будастаем. бародаро, касе ҳаққи ёра мехӯрад ку Аллоҳ хориш мекуна ҳам дар ин дунё ҳам дар ӯ дунё. не ки шахсиятҳое ки душмон ҳаққурат мекунен аз Аллоҳ битарсен. касе ки ҳаққи ин мискинора мехӯрад, касе ки ҳаққи ин сағирара мехӯрад, ҳам дар ин дунё ҷавоб мегаҳад, ҳам дар ӯ дунё ҷавоб мегаҳад дар назди Парвардигор. барои ҳам қадар дар ҳаққи як кас тӯҳмат накунен. дар ҳаққи ман никогда в жизни тӯҳмат накунен. ман намегумтон ба бӯи ҳар як мард номард нашен. номард ку нестан, номард нашен. ёра нигоҳ кунен, ҳаққи ёра хурданда Аллоҳ мекафонад. тавба карда барои чишмош мега субҳаналлоҳ, ма дар чишмои ин мембарам. фаҳмиден, ма ки уқано одам будам, уқа худо зада будастам ки ма ҳаққи намихел ёра мехӯрам. ба худо қасам ку бародаро, хато мекунен, баъдан мефаҳмед. уже алҳамдулиллоҳ ки фаҳмидестен. барои ҳам қадар бифаҳмем бародаро, барои хитона ки дар ҳаёт мавқеъ сағира нестам. худо нигаҳбонтон боша. навора дар шиша тамошо кунем. Assalomu alaykum barodaron aziz. Hazor Ahmad Kalon. Шумо моро дастгирӣ карда, мо миннатдор. Лорай нагирифтем. салому алайкум фароҷон, инаира ҳози пулора ҳамаша гирифтам. бин хай бигирен чӣ кунен, ана хушрӯй навози метун дасти заринада. инамиҷа нигоҳ ку, ина 57,845 сум ай картай 17,000 пули фирма роӣ кардагӣ. ана лорози метун шуна хайра роӣ ку фаридуна бугу боби лангари да роӣ куна ҳазор раҳмати калон. бинен хай у арусое ки камтараки хегав мезанам бугу хафа нашава, хай лангари раву ина ҳамаш туғрия зарин хлора бигирен қабул кунед. ҳазор раҳмати калон, мо миннатдорем аз шумо. кадоме ки хайр карда дар ҳаққи ҳамаи фарзандои мо, худованд хайршона ба даргоҳшон қабул бигардему. худованд ҳаматона нигаҳбон боша, болои сари фарзандатон соғ саломат биёра, дурасонатонаю. худованд аз шумо розӣ бошад. амин. бобои лангари маҳалли раҳмати калон хай ина авдуқоор ина дар пеш монай кадомеш ки чизе меган ҳамаш туғрия, ягон хел хиёнат дар амонат нашида. 1251 рубл гузаштаги аира бо отчет зиёда мешавад. зачисление сеюм число. окей. $507,251 рубл гузаштаги аира бо отчет зиёда мешавад. зиндаву сарбаланд бошен. мерем сари масъала. бародарои азиз, кадоме ки мара дар канали бобои лангари тамошо мекунед, баъзиёт мумкин дидагин дар ютуб, баъзиёт дидагӣ нестен. видеое ки кӯмаки бародаре ки дар Санкт Петербург аз дунё гузашта буд, дар бораи аввал суҳбат мера бародари азиз.
ҳавая ма як бародар мада муроҷиат кард айму ваҳдат махмам ай ваҳдатум бародари гузаштагирам ай ваҳдатай муроҷиат кард ки мақсад бобои лангари қати связ дори рафиқай дӯстен суханата мисол гапта мегира амира як кӯмак кинем ай сабабе ки дар Санкт Петербург ҳич ҳамун вақт ҳич кан набуд бародаро ки ҳамин кора ташкил кина мақсад оилаш муроҷиат кард мада ҳамсоягӣ дора аккаи оилаш ҳаму бародаре ки айдиниё гузаштаги ҳаму оилаи ҳавая аккаш мада ҳамсоягирӣ дора дар шаҳри ваҳдат мақсад ма гуфтам як карта биёрем картатона монем надоштан карта гуфтам мо хита боварӣ дорем картаи хитамон бародарои азиз ина сум 507,000 ина ҷамъ шудагия бародарои азиз ина дар муддати 2 рӯз ай рӯзи сеюм то ирӯз 507,000 по ачоча ма аз Сбербанк гирифтим навз дар давоми видео мебинем бародаро числа ба числа тин ба тин капек да капек бо кадомида дар корай дар коша история агар вақт дошта бошад марҳамат история мекунем мефурмам дубинем бародари азиз нисбати бобои лангари кадоме ки гапҳои безе менависем ки ҳаромхӯре валлоҳи қасам мехӯрам як капек гирифтагӣ нест якум очирад бобои лангари даже видео нуромада саҳми хиша гузарондагӣ ай ва диюм минат нашава махмам шахсан саҳми хима да ҳамин гузарондагиюм ва ай ҳама бародарое ки кӯмак кардем ёрдам кардем айтани ҳамиҳо ма миннатдорӣ хима баён мекунам ҳазор раҳмат ба ҳамат худованд айи зиёдтон кунад савол ба миён меояд ки барои чӣ сума симат кардӣ бародари азиз картаи ман защита надошт аймун сабаб дар як рӯз 380,000 ҷамъ шуда буд ман хостам ки мақсад бисёр мошенникҳо чия ҳамин пула симат кардам мондагиша ирӯз симат кардам ҳозир ман мерам бародари азиз оилаш карташа фиридагӣ ай дар шоти мисол карта чиша паспортша фиридагӣ бародаро дар шоти карташ не дар шоти ҳамун паспорт ному фамилияш қати 507,000 роӣ мекунам бо видео мекунем давом боша тамошо мекунем худованд ҳаматани гавон боша баъзе шағолҳои пайдо мешаванд ки мегӯянд ана хурдан исусу агар дар ҳамин доказат ёфтам факт далер ман дар ин дунёрам ҷавоб метавам дар у дунёрам ҷавоб метавам дар назди қонунам ҷавоб метавам ки агар як тини ҳамира шахсан ё ма ё бобои лангарӣ хурда бошад зиндаву сарбаланд салом дӯстон ширкати муҳоҷирон авиа шуморо шодбош мегӯяд яке аз ширкатҳое ки аз тамоми ширкатҳои дигар бениҳоят фарқати калон дорад яъне нархи чиптаҳояш бениҳоят бо нархи дастрас кафолаташ ба миллион агар визаи шумо ва ё ки шумо депорт бошед дар ин ҳолат ширкати муҳоҷирон авиа барои шумо кафолат медиҳад ки ҳатман пули шумо бо дирҳамаш бармегардад барои дастрас кардани чиптаҳо номерҳо дар болои экран ва ё ин ки дар ватсапаш нависед ширкати муҳоҷирон авиа дар хизмати шумост ва шумо ҳам бо ширкати муҳоҷирон авиа бошед